тоҷикистон و қирғизистон ҳар кадом омодаи исботи ҳамлаи якдигар аст. дар гузаргоҳи сарҳадии Гулистон санади навбатӣ дар бораи оташбас ба имзо расид. тоҷикистон 4 низомии қирғизро ки дар ҳодисаҳои ахир дар марзи тоҷикистону қирғизистон ба низомиёни тоҷик асир афтода буданд, ба қирғизистон супорид. президенти Қазоқистон ба Эмомалӣ Раҳмон изҳори ҳамдардӣ кард. Марат Имонқулов, дабири шӯрои амнияти Қирғизистон, дар мусоҳиба бо расонаҳои маҳаллӣ гуфт, ки Қирғизистон омода аст дар сатҳи байналхалқӣ ҳамлаи Тоҷикистонро ба ҳудуди худ исбот кунад. ба гуфтаи вай, мақомоти Қирғизистон омодаанд ҳамаи далелҳои ҳамлаи Тоҷикистон ба Қирғизистонро бо аксу наворҳо исбот кунанд. Имонқулов гуфт, вазорати кӯрҳои хориҷӣ иттилои холисонаро ба сафоратҳову созмонҳои хориҷӣ дастрас мекунад. ӯ гуфт, мо ин масъаларо ба ҷомеаи ҷаҳонӣ мерасонем, ҳамчунин мо ба таҳқиқи байналхалқӣ омода ҳастем. борҳо гуфтем, ки мо нияти ҳамла надорем, 1 метр замини дигарон ба мо дар кор нест. мо тасмим надорем ин масъаларо аз роҳи зур ҳал кунем. бигзор комиссияи байни ҳукуматӣ кор кунад. кор идома мекунад, комиссияи давлатӣ кор мекунад. пештар аз ин Оқилбек Ҷабборов, раиси девони вазирони Қирғизистон, гуфта буд, ки дар натиҷаи низои ахири марзӣ дар вилояти Бодканди Қирғизистон 282 иншоот зарар дидааст. миёни иншоот биноҳои иҷтимоӣ, қисмҳои низомӣ ва хонаҳои шахсӣ ҳастанд. ҳукумати вилояти суғди Тоҷикистон низ бо нашри чанд акс аз паёмади даргирӣ дар марзи Тоҷикистон бо Қирғизистон аз созмонҳои байналмилалӣ ва минтақаӣ дархост кард, ки ба ҳодиса баҳои дурусту ҳақиқӣ диҳанд. мақомот рӯзи 18 сентябр гуфтанд, осори даргирӣ дар деҳаҳои назди марзии Исфара баёнгари он аст, ки ҷониби Қирғизистон бо тамоми намуди силоҳҳои вазнину оташфишон иншооти ғайринизомӣ ва бихусус хонаҳои мардумро зада аст. айни иддаоро ҷониби Қирғизистон ҳам дорад. вазорати корҳои хориҷии ин кишвар 18 сентябр гуфт, метавонад аксу наворҳои зиёдеро барои арзёбӣ пешкаш кунад. рӯзи 14 то 17 сентябр дар сарҳади Тоҷикистон ва Қирғизистон даргирӣ сар зад. аз ду тараф даҳҳо кас кушта ва захмӣ шудаанд. душанбе ва Бишкек якдигарро ба оғози муноқиша ва таҷовузи мусаллаҳона муттаҳам мекунанд. раиси кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон ва раиси кумитаи давлатии амнияти миллии Қирғизистон дар гузаргоҳи сарҳадии Гулистони Тоҷикистон санади навбатӣ дар бораи оташбас ба имзо расонданд. бар асоси гузоришҳои хабарӣ ва ҳамчунин гузориши Музаффар Юнусов, сардори хадамоти матбуоти ҳукумати вилояти суғд, дар мулоқот ҷонибҳо масъалаи таъмини субот дар минтақаҳои назди сарҳадии Тоҷикистон ва Қирғизистонро баррасӣ карда барои риояи ҳатмии оташбас таъкид намуданд. дар ин мулоқот таъкид шуд, ки бояд масъалаи таъмини амнияти сокинони назди сарҳадӣ дар меҳвари таваҷҷӯҳи хоса қарор дода шуда, мин баъд мушкилоти мавҷуда бо роҳи гуфту шунид ҳал гардад. дар анҷоми ин музокирот Тоҷикистону Қирғизистон санади нави оташбас ба имзо расонданд. тоҷикистон 4 низомии қирғизро, ки дар ҳодисаҳои ахир дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон ба дасти низомиёни тоҷик асир афтода буданд, ба Қирғизистон супурд. бино ба иттилои маркази матбуотии вазорати умури дохилии Тоҷикистон, интиқоли маҳбусон 1 рӯз пеш, шоми 19 сентябр бар асоси тавофуқоти қаблан ҳосил шуда сурат гирифт. ин низомиёни қирғиз дар задухурди мусаллаҳона дар қаламрави сарҳади давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дастгир шудаанд. зимнан зикр мегардад, ки тибқи талаботи меъёрҳои ҳуқуқи байналмилалӣ ба низомиёни Қирғизистон ёрии тиббӣ, ғизо ва шароити зист фароҳам оварда шудааст. президенти Қазоқистон Қосимҷомарт Тоқаев ба раиси ҷумҳури Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон дар робита ба ҳодисаҳои фоҷиабор дар марзи Тоҷикистони Қирғизистон ва фавти даҳҳо шаҳрванди Тоҷикистон барқияи таслият ирсол кард. бино ба иттилои дафтари матбуотии раисҷумҳури Қазоқистон, Қосимҷомарт Тоқаев аз номи мардуми Қазоқистон ба мардуми Тоҷикистон ва шахсан ба Эмомалӣ Раҳмон дар робита ба талафоти ҷонӣ дар натиҷаи таштиди вазъ изҳори таслият кардааст.
تسلیت رئیس جمهوری قزاقستان و برخی دیگر از کشورهای دوست به امامعلی رحمان از پی کشته شدن دهها نظامیان و شهروندان آسایشته تاجیک در مرز در حالی است که تا به حال خود امامعلی رحمان به خانواده عزادار تسلیت بیان نکرده است. نه فقط امامعلی رحمان بلکه یگان نفر از مقامداران بلندپایه به نزدیکان فوتیدگان در نزاع مرزی عرض تسلیت تا به حال نکرده اند.